артиш сипари бо эътимоди ҳар давлату миллат аст. ҳамин афсарону сарбозон ҳастанд ки мо орому осуда зиндагӣ менамоем. бисёриҳо бар он андешаанд ки дар Туркманистон таваллуд шудем. 1880 сол бобом тоҷикистонда таваллуд шудагиянд. чаро номатон пенҷӣ аст ва чӣ маъноеро дар худ дорост? маънояш панҷ аст. дар ту ягон маротиба бепур суруд хондаед? ҷош омада камтар мегирем, ҷош омада бисёртар мегирем. ҷош мебояд ки ҳамин бепулам хизмат мекунем. бале, аз ки бисёртар мегиред? 3 4 ва чилкоро бардор, ва чилкоро бардор. ба ақиб гард. худи ҳозир дар ҷайбатон чанд пул доред? Деки ҳичи надорем. Не рост гӯям. омода ҳастед шумо? Хуб. وصف تو پایان نداره کشورم میسرایم بد من وطن وطن وطنم شان وطن барномаи навбатӣ дар меҳмонии телевизиони Баҳористон бо иштироки сароянда Пенҷи Анаев бахшида ба рӯзи таъсисёбии артиши миллӣ шоми якшанбе дар телевизиони Баҳористон пахш мегардад.